دخترکای خوش رو اعلان акцияи зури зур боз ҳам дар ҷои апай нигина пешниҳод шудагай нигоҳ кунен киртои фасондувойкои хуш ро овардаган баъд инчунин норка пояфзолое ки дидестен ҳамаш турецкай акция эълон кардагена ва нигоҳ кунен духтаро норко 250 сомон зиёда аз чилчанд намуд норка дора апай нигина ина марамат беҳадам вайш интихобш зиёдай на танҳо норка балки нигоҳ кунен двойка чорсона кирта двойка чизе мегирен ҳози акция калони калон рафтестай бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза панҷум қатор ҷои апай нигина духтаро пояфзолои туркитон ай чанд сум сар меша? Инамёра 80 сум кардем ҳамаи. Ай 80 сомон сар меша пояфзолои турки. Марамад ина боз ҷудогона набор мегирем нишон метам биёен духтаро дастафка надоран. Ачхи нағз 50 сум шамба дай духтаро турецкиан бо ҳатман тамошо кунен наворои дигара бовари дуру махултон меша дастафка надоранд хитон биёен духтаро ва духтарако акцияи зури зур рафтестай дар ҷои апай нигина успед кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен норкои фасони 400-350 сомона акция шидагиай то кай акциятон давом дорад то тамом шуданша 250 сомон духтаро ягон ҷода ин нарх неста ина марҳамат ай нархи обтобидам арзон кардан 250 сомон ҳама хенамудош бисёрай як буракак биненда ина мино ҳамаш норкаян духтаро кадомеша мегирен интихоб зиёдай ҳамаш турецки оригинал якум сорт нарх ҳамаги 250 сомон шудагай бозори корвон тарафи тилобозор марамат биёен байни 11-12 дарвоза иқаглои хушру байни 11-12 духтаро панҷум қатор ҷои апай нигина дастафка надоран ма рақамашона мемонам барои суруға ёки мисол ягон чи призданӣ бошед ина хичунда нависен пирсен мана ҳамаи ҳамин норкаи ҳамаш кожаи оригиналай ба 1 сол 2 сол ё намеканан ина марама дар кортон боша акцияи зури зур рафтеста биёен харидорӣ кунен 250 сомон борои оригинал ина духтаро пояфзолои турецки нигоҳ кунен интихоб чихе бисёрай шлепкои фасон ҳамаи ҳами дар ҷои апай нигина 50 сомон шидагая иха хушрӯане мана 50 сомон то тамом шиданша биёен духтаро бигирен акцияи калони калон 50 сомонӣ марама духтарако 120 сомон 50 сомон $14 дар ва и лайки ва фирмои ина тамошо бино 120 сомон шидагая ина платформои фасон доран ина хи моделакои хушрӯ доран ҳамаш 120 сомонӣ успед кунен духтаро дастафка надоран успед кунен хитон биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза байни 11-12 дарвоза духтаро панҷум қатор байни 11-12 дарвоза панҷум қатор духтаро ана ба духтаро нигоҳ кунен ҳозир чира нишонтон метам шлепкое ки дидестен ҳамаш турецкиан 80 сомон шидагая 80 сомон ана эриядам ҳамаш 80 сомон турки марамадина 80 сомон кадомеша мегирен апай нигина 80 сомон кард ана зелои фасон 120 сомон ай нархи турцияда арзон марамад бовар кунен ай нархи турцияда арзон кардаган эриядам ҳамин нархай ҳамаш 120 сомон турецкия духтаро дастафка надоран интихоба бинен чихе бисёрай дастафка надоран биёен тамом нашуда харидорӣ кунен ки мегираншон марамат бори дигар такрор мекунем байни 11-12 дарвоза ряди панҷум ҷои апай нигина тарафи тилобозор ана акция мана акция духтарако акцияи грандиозни дар ҷои апай нигина леки дастафка надоре на дастафка надоран духтаро успед кунен биёен аз замин наздик тамошо карда харидорӣ кунен беҳад борошон арзон кардаган қисми боло двойкачаҳои тигрира диден духтаро медонен чанд сум 100 сомон шок бовар кунен нархи беҳтарин 100 сомон анаи двойко ана фақат боло будагиё анаи ё чи ё 180 ана ин намудо ҳаст 180 сомон айни сиёсафед чанд смарх ям 100 сомон ай баранги бардови 180 сомон иқахшуанино духтаро нигоҳ кунен фасони бад киртои болотон чанд смарх паплинои туркира 120 сомонӣ кардам ана духтаро диде на духтаро чихе арзон 120 сомон иш чанд смарх эне модель 130 сомон тигро чи тигро 130 сомон а ина ё чи и болорам 130 боло 130 ина боло пишо чи расветка доро ина ё 200 сомон чанд расветка дора бозори корвон тамошобино бозори корвон да я пайнигина тарафи тило бозор байни 11-12 дарвоза панҷум қатор
мана биёин обуфошонам турецки обуфоям аз 50 сомон акция шидагай ана баъд ана куртои фасонам арзон шидагай ана болобдаги кофточкора чанд кадес 100 сомон Туркия. ана турецки кофточкори ай ҳама болора бинен 100 сомони турецкиян марамат биёен ва духтарако нигоҳ кунен коллексияи нави нав марҳамат кофточкои фасони 2025 дар ҷои апай нигина омадаги будай ҳозир ман шумода нишон метиҳам и барои талабоям ҳаста асим чанд сар мешавад Ай 42 размер. ай размери 42 сар мешавад то 56 то муаллимаҳора размер ҳаста ина марҳамат ҳамаш бори нав дизайнои нав ина бинен чӣ хушрӯ нархо боша ай 60 сомон сар мешавад то 100 сомона то 100 сомона беҳад хушрӯ моделои навай ҳама ҳакш модели навай як бурак бинен асосан оптави каяпайнигинан лекин донадаям метиян шумода оптови касаина мегира биёен оптовиш бо арзон мешава марамад оптовиш бо арзона ира бинен охи ҳамаш новинкае бовар кунен ҳамаш сифатош беҳтарин ай мана ишаишта хушрӯ ишаиш болобдагиё 60 будай диден ряди боло мана марамад духтарако ҳатман пеши апай нигина биёен бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза даян панҷум қатор даян панҷум қатор ям ҷотон 2 метра ая я ҷои 2 метра даян ба осонӣ пайдошон мекунен баъд юбкошонам фасонай юбкотон чанд сумия апа 100 сомон оптови дига нарха. юбка 100 сомона оптовиш бо арзон мешава иш бо дига моделай ина бо иш дига моделай хулоса ина марҳамат апай нигина ҳамаи ҳаминора барои шумо овардагиай оптави ко биёен шумода бо арзон мекунанд духтарако дона харо биёен шумодаям ина скидкои зури зур качи пешниҳод кардестиян ина инош бо хичон галстук доштияна ина глако будай диден чӣ хушрӯ сангчадор без сангча хулос чанд моделай мана ишаишта фасона ишаишта фасон рангаям дорен рангашам будай духтарон рангош чанд сумай 100 сомон марамат биёен